салому алайкум. Мавзӯи имрӯзаи мо давоми дарси алкинҳо, яъне хосияти химиявии алкинҳо. Барои алкинҳо асосан кадом реаксия хос аст? Барои алкинҳо се намуди реаксия хос аст. Кадомҳо? Реаксияи пайвастшавӣ, реаксияи полимершавӣ ва реаксияи оксидшавӣ. Реаксияи пайвастшавӣ дар навбати худ мешавад реаксияи гидрогенизатсия, пурра ва нопурра, реаксияи галогенизатсия, ин ҳам пурра ва нопурра, реаксияи гидрогалогенизатсия, пурра ва нопурра ва реаксияи гидротатсия. Реаксияи гидрататсия яъне ки чорум намуди реаксияи пайвастшавӣ, ин реаксияи гидрататсия ё ин ки реаксияи Кучеров меноманд. Реаксияи полимершавӣ ду намуд мешавад: полимершавӣ хаттӣ, тримеризатсия ҳам дорад, ва реаксияи сиклизатсия яъне ки реаксияи зинин. Полимершавӣ сиклизатсия яъне ки ҳалқаи бензол ҳосил мешавад дар ин ҷо, ва реаксияи оксидшавӣ сӯзиш бо маҳлули обии калий манганучор ва бо маҳлули турши калий манганучор. сар мекунем аз реаксияи гидрогенизатсия. Реаксияи гидрогенизатсия ду намуд мешавад гуфтем: реаксияи пурра ва нопурра, яъне ки пайвастшавӣ бо гидроген ду намуд аст, пурра ва нопурра. Дар натиҷаи нопурра гидрогенизатсия кардан алкен ҳосил мешавад, яъне ки як то банди пи шикаста мешавад, як то дигараш мемонад, чунки алкинҳо ду то банди пи доштанд ва ҳангоми пурра гидрогенизатсия кардан чӣ ҳосил мешавад? Алкан. менависем мисол, формула умумиашро агар нависем мешавад CnH2n-2 ҷамъи H2 инҷо таҳти таъсири катализатор, температура ва катализатор ҳосил мешавад CnH2n. яъне инҷо ном дорад алкин, пасванди чӣ дорад? Ин. инҷо мешавад алкен. пасванди ин ба н иваз мешавад. мисол менависем ацетилен ё этин дар шакли молекулавӣ CH банди сечанда CH H2 таъсири катализатор иҷод дорад, температура ва катализатор. ҳангоми бо як мол ба реаксия рафтан як то банди пи шикаста мешавад ва инҷо атои даст озод мешавад ва ба ҳар як атоми карбони атои гидроген пайваст мешавад. дар инҷо ҳосил мешавад CH2 банди ду чанда CH2. яъне инҷо буд этин ва инҷо ҳосил шуд этен. пасванди ин ба н иваз шуд. яъне номи таърихиаш ацетилен аст, номи таърихии алкенҳо хай этиленҳоро ҳам гуфта мешавад. этилен алкену алкилен шуд. ва ҳангоми гидрогенизатсияи пурра инҷо бо як мол буд, инҷо бо ду мол ба реаксия мебарем. ҳангоми бо ду мол ба реаксия рафтан дар инҷо ҳосил мешавад алкан, яъне ки реаксияро дар шакли молекулавӣ аввал формаи умумӣ менависем. формаи умумӣ CnH2n-2 бо ду мол ба реаксия мебарем, плюси 2H2. инҷо ҳам температура ва катализатор, яъне никел платина, катализатори гидрогена пайваст кардан никел, платина, палладий ва ғайра металлҳо асосан. инҷо ҳосил мешавад CnH2n-2 мешавад плюси 2. чӣ ба плюси 2 шуд? барои он ки бо 4 атом бурдем минуси 2 вақти 2 атом пайваст карда аввал минуси 2 нол мешавад инҷо, яъне ҳичи намегирад ва бо 2 та дигар ҷамъ мешавад плюси 2 мешавад. инҷо ном дорад алкин. инҷо мешавад алкан. мо мисол меорем. инҷо ацетиленро нанависем, хубтар аст дуюм намояндаро нависем, бо беҳтар мешавад, барое ки ҳамашро ацетилен нависем. агар пропинро нависем хуб аст ба ҷояш CH3 банди сечанда CH ҷамъи H2 бо ду мол ҳангоми ба реаксия рафтан як молаш меояд ин бандро мешканад ва як моли дигараш ин бандро. як молекула, яъне ҳар як молекула як банди пиро мешканад ва дар ин ҷо ҳар як атоми карбон дутагии банд озод мекунад, яъне дутагӣ дасташ кушода мешавад ва ба ҳар як даст яктоги атоми гидроген пайваст мешавад. ҳар як карбон ҳосил мешавад CH3 ё мешавад CH2 банди якчанда CH3, яъне пропан мешавад. пропан. инҷо буд пропин. пасванди ин дошт мешавад пасвандаш ан, яъне ки
алкин табдил меёбад ба алкан ва ба ин монанд дигар реаксияро навиштан мумкин аст. Ҳамаи алкинҳоро ҳангоми нопурра гидрогенизатсия кардан ба алкин табдил меёбанд ва ҳангоми пурра гидрогенизатсия кардан ба алкан таҳти ҳарорати 200 то 300-350 градус селсия ва катализатори никел платина палладий. реаксияи дигар реаксияи галогенизатсия, яъне ки бо галогенҳо ба реаксия рафтан ин ҳам ду намуд мешавад: пурра нопурра. бо 1 мол ба реаксия равад нопурра ва бо 2 мол реаксия равад пурра. Ҳангоми бо 1 мол ба реаксия рафтан якто банди пи мешканад ва ҳангоми бо 2 мол ба реаксия рафтан ҳарду банди пи мешканад. реаксияро менависем CnH2n-2. масалан инҷо галогенҳо кадом галогенҳоро нависам мумкин аст? хлор бром. масалан мо метавонем хлорро бинависем дар инҷо. хлор 2 1 мол бо 1 мол хлор равад. инҷо мешавад CnH2n-2 хлор 2. яъне -2 тағйир намеёбад. чаро? барои он ки атоми гидроген иваз намешавад. мо галоген илова кардем дар инҷо. танҳо галоген иваз мешавад. мисол меорем дар инҷо. масалан ацетилен CH банди сечанда CH яъни хлор 2 ҳосил мешавад. 1 мол ҳангоми ба реаксия рафтан якто банд мешканад, ятои даст озод мешавад, ба ҳарду шатлиги галоген пайваст мешавад. CH хлор банди дучанда CH хлор. яъне ки инҷо буд алкин, инҷо мешавад ди галоген алкен. яъне ки дар карбон 1 ва 2 хлор пайваст аст. мо мегӯем ки 1 2 ди хлор этен. 1 2 ди хлор этен. ва ба монанди ҳамин метавонем ба бром ҳам ба реаксия барем. ацетиленро, пропинро, дигар алкинҳоро ба ҳам хлор ва ҳам бром. бром бо маҳлули обиаш. ҳангоми бо 2 мол ба реаксия рафтан тетра галоген алкан ҳосил мешавад. яъне ки инҷо реаксияи умумиро нависем. масалан ин дафъ бо бром нависем. хубтар аст. CnH2n-2 плюс 2 моли бром 2. масалан бром 2 маҳлули бром об беранг мешавад. яъне ки яке аз реаксияҳои хос барои карбогидрогенои носер буд. реаксия сифатӣ ҳосил мешавад CnH2n-2 бром 4. боз ҳам шумораи атомҳои гидроген иваз намешавад. мо чунки гидроген пайваст накардем, дар инҷо галоген пайваст кардем. яъне ки алкини мо мешавад тетра бром алкан ё тетра галоген алкан. мисол меорем. масалан пропинро агар реаксия барем. пропин CH3 банди се чанда CH ҷамъи 2 мол бром 2 обӣ маҳлули бромоб. яъне ки инҷо метавонад дар об бошад, метавонад дар тетрахлорметану хлороформу дигар ҳалкунандаҳои органикӣ бошад. ва ҳангоми бо 2 мол ба реаксия бурдан 2 то банди пи мешканад. яктош инҷо, яктогиҳ инҷо мешканад ва ҳар як атоми карбон дутоги даст озод мекунад. яъне дутоги электрони озод дорад ва ҳар яктоаш дутоги галоген ба худ пайваст мекунад. инҷо мешавад CH3 бром, инҷо ҳам бром CH боз ҳам бром. яъне ки дар якум дар дуюм дутоги пайваст шудааст. номаш чӣ мешавад? 1 2 2 1 1. яъне ки дар як ду бор пайваст шуда буд, дар дуюм ҳам ду бор пайваст аст. дарси пурраро метавонед аз телеграм-канали мо дастрас намоед. ссилкаи он дар описание гузошта шудааст.